боз як масъала дорем. 1 дақиқаи алоқаи мобилӣ 20 дирҳам арзиш дорад. Агар дар ҳисоби муштарӣ 5 сомонӣ бошад, ӯ бо телефон чанд дақиқа гап зада метавонад. Дар ин ҷо як ҷои мушкил, фақат яъне мушкили ҷое нест. Дирҳамро ба сомонӣ бояд гардонда тавонем. Биёем ба хотир биёрем. 1 сомонӣ чанд дирҳам буд? 1 сомонӣ ин ба мо чанд? 100 дирҳам буд. Ва 5 сомонӣ албатта мо чанд мешавад? 500 дирҳам мешавад. Ва биёед хеле фикр кунем, дар 1 сомонӣ, яъне дар 100 дирҳам ман чанд дақиқа гап зада метавонам, суҳбат карда метавонам? Албатта ки 5 дақиқа. Ва дар 5 сомонӣ бошад, агар ман 5 сомон дошта бошам, албатта ки ман 25 дақиқа суҳбат карда, гап зада метавонам бо алоқаи телефон. Яъне ҷавоби мо С мешавад 25. яъне савол дар бораи алоқаи мобилӣ, дар оянда мумкин дар бораи интернет мегабайтҳо ҳамин чи шудааш мумкин, яъне омаданаш мумкин. яъне як мантиқ дорам.